Салом ба ҳама ҳаводорону мухлисони Барселона ва канали Барсатиҷӣ. Боян Киркиширо мешиносед? Оне ки ҳама аз ин нафар бисёр чизҳоро интизор буданд. Вақте ки ӯ нав ба футбол ворид шуд, ҳамагон ӯро Мессии нав мегуфтанд ва фикр мекарданд ки дар оянда ӯ ҳатман пироҳанҳои рақами 10-ро мегирад. Аммо бо ӯ чӣ шуд ва ҳозир дар куҷо бозӣ карда истодааст? Имрӯз дар ин ролик дар бораи собиқ футболбози бо маҳорати дастаи Барселона Боян Киркич гап мезанем. Аз шумо чун ҳар вақта дар канал обуна шудан ва лайк гузоштан, аз мо бошад наворҳои тоза омода сохтан. Акнун ба роҳат чинед, оғоз мекунем. Футболи калон рӯзҳои наздик дар рӯи экранҳои телевизионҳо меояд. Пазмони футболи аврупоӣ шудед? Пас аз ҳоло метавонед бозиҳои дӯстонаи тими писандидаатонро тамошо кунед. Рӯзи 24 июл моро бозии ҷолибе миёни Реал Мадрид ва Барселона мунтазир аст. Ногуфта намонад. Аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода баред ва бозиҳои футболиро ҷолибу диданӣ кунед. Дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди Барсатиҷӣ. Силкаи зарури дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Боян Киркич дар оилаи серби Боян Киркичи калони ба дунё омадааст. Модараш бошад аз Линьолаи Испания мебошад. Падараш ба кулли тамоми фаъолияташро дар Сербия гузаронидааст. Худи Боян моҳи августи соли 1990 таваллуд шуда, дар нусолагиаш дар академияи Барселона ба қайд гирифта мешавад. Мутахассисони ҳамон замон ба ӯ хеле диққати ҷиддӣ медоданд ва ӯро копияи падараш мегуфтанд. Хеле суръати баланд дошт ва тамоми ҳолатҳои бозиро бо зеҳни баланди доштааш мехонд. Боян дар академияи Барса ҳамон қадар голе задааст ки мардум ҳисоби китобашро гум карданд ва ба гуфтаи худаш ӯ бештар аз 900 гол ба самар расонидааст. Бояни испании сербиятабор бо истеъдоди баланди доштааш ҳама вақт бо нафароне аз худаш калон бозӣ мекард. Дар замони кӯдакиаш роҳбарияти Барса ҳар рӯзро ҳисоби китоб мекарданд ки Боян кай калон мешаваду мо ӯро бо бастани шартномаи касбӣ ба ҳайати асосии даста ворид мекунем. Каталониҳо ӯро бачаи тиллоии испанӣ меномиданд. Дар чемпионати Аврупо миёни ҷавонони то 21 сола Испанияро қаҳрамон намуд. Баъдан ба Киркич дастаи Барселона шартномаи боварнокарданӣ пешниҳод кард ва ҳамааш аз ҳамон рӯз шурӯъ шуд. Бояни ҷавон дар миёни ситораҳои футбол ба монанди Месси, Роналдиньо, Хави, Иньеста, Терри Анри, Карлос Пюол ва дигарон қарор гирифт. Киркич худаш мегӯяд ки боре ман хеле ташна будам ва шишаи об дар як сӯ истода буд ва ман духт намекардам ки онро гирифта нӯшам. 16 сентябри соли 2007 дар таърихи ҳаёти Боян Киркич ва худи дастаи Барселона бо ҳарфҳои тиллоӣ навишта шудааст. Дар ҳамин рӯз дар бозӣ бар муқобили Осасуна 12 дақиқа мондан то ба охири бозӣ Киркич ба майдон баромад ва ҷавонтарин футболбоз дар таърихи дастаи Барселона шуд. Боян он рӯз 17-солаву 90-рӯза буд. Лео Месси 3 рӯз дертар аз ин синну сол дар Барса дебют карда буд. Баъди чанд рӯз дар як бозии Лигаи Қаҳрамонҳо ба ҷои Месси Киркичро вориди бозӣ карданд, ки аз ҳама ҷавонтарин футболбоз дар таърихи мусобиқа шуд. ҳамчунин Боян рекорди дигари Мессиро шикастааст. ӯ аз ҳама ҷавонтарин футболбозе шуд ки бо либосҳои Барселона муаллифи гол шудааст. ҳамон замон овозаҳо кулли ҷаҳонро паҳн карданд ки дар Барселона Мессии дуюм пайдо шуд. дар ҳақиқат ҳам Боян ва Месси на танҳо бо бозии хуб, балки бо намуди зоҳирӣ ҳам ба ҳам хеле монанд буданд. Комментаторҳо дар вақти бозӣ Мессиро бо Киркич фарқ карда наметавонистанд. он вақтҳо ягон кас фикр намекард ки бо ин футболбоз ягон ҳолати бад рух медиҳад. мутаассифона баъди чанд бозӣ Киркич ҷароҳат бардоштанро шурӯъ кард ки карьераи ӯро ба қавле ҷазир кард. роҳбарияти даста ва мухлисон аз ӯ хеле чизҳои бузургро интизор буданд. дар як интервю ба маҷаллаи The Guardian худи Киркич гуфтааст ки ваҳму тарс ӯро фаро мегирад. эҳсос мекардааст ки дилаш аз баданаш берун мешавад ва ҳар замон сараш чарх мезадааст. ҳамчунин хеле вақтҳо дилаш беҳаловат мешудааст. худашро ҳис намекард ва ин ҳолатҳо ӯро хеле метарсонид. Боян аз ҷумлаи бачаҳое буд ки намехост проблемаҳои зиндагиашро дигарон бифаҳманд ва худаш ҳам дар назди одамону хабарнигорон камбудиҳояшро мегуфт. баъди дебюташ дар чемпионати Испания Киркич рост ба хона омад ва баъдан бо мушкилии рагкашии пойҳояш ба мемористон рафт. худи Боян метарсид ки он чизеро ки мухлисон аз ӯ талаб мекарданд бароварда наметавонад. баъди чанд моҳ корҳояш каме хуб шуданд ва ин то ба бозии рафиқонаи тими миллӣ даъват шуданаш давом кард. пеш аз бозӣ сараш тоб мехӯрд ва дилаш беҳаловат мешуду хеле метарсид. аз пушти ҳамин проблемаҳо Боян пирӯзии мунтахабашро дар чемпионати Аврупо соли 2008 аз даст дод. ҳамон сол ҳама фикр мекарданд ки худи Боян гуфтааст ки дар мунтахаб бозӣ намекунад ва ҳамагон дар сомонаҳои интернетӣ ӯро таҳдид ҳам мекарданд ва мушкилиҳои ӯ дучанд гардид. ягона нафаре ки дар он замон кӯшиш мекард ки мушкилиҳои психикии Киркичро ҳал кунад ин Карлос Пюол буд. Пюол дар ҳақиқат ҳам Боянро ҳам дар Барса ва ҳам дар мунтахаби Испания дастгирӣ мекард, вале ин коре надод. ин беморӣ аз ҳама боқувват буд.
ӯ худ ба худ мегуфт ки чаро ин қадар одамон нисбат ба ӯ бераҳм ҳастанд ва ӯро метарсонанд. Рӯҳбарияти даста ҳам аз ҳолати Кркич бохабар шуда бозии дастаро гирди Мессиу Вилла ва Педро чархониданӣ шуданд ки якбора ҳолати равонии Боянро ошуфтатар кард. ӯро бо Месси дар як вақт вориди майдон намекарданд ва баъд аз ин ҳолатҳо мо дигар Боян Кркичи рекордшиканро надидем. Дар байни 12 сол ӯ 8 маротиба дастаашро иваз кард ва дар ягон тои ин дастаҳо аз 30 бозӣ зиёд накардааст. Голи хело кам ҳам мезанад. Ягон мавсим ӯ аз 7 гол зиёд назадааст. Ҳама ҷоро ба қавле гашт: Рома, Милан, Майнц, Аякс, Алавес, Сток Сити, Монреал ва баъдан Висел Кобе. Афсус ки имтиҳонеро ки ҳаёт дар назди Боян гузошт ӯ аз ӯҳдаи ҳалаш набаромад. Вале мо ҳамавақт ин ситораи дурахшони футболро дар хотир нигоҳ хоҳем дошт ки вақти дурахши худ пайдо накарда ғуруб кард. шумо чӣ хотирате аз Кркич доред? Дар комментария нависед. Ба ҳамин тамом, тансиҳат бимонед дӯстон.